Март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ маҷмӯаи тиҷоратии Наврӯзро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд, ки маҷмӯаи тиҷоратӣ дар доираи истиқболи сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардидааст. Сохтмони иншоот, ки масоҳаташ ба 2112 метри мураббаъ баробар аст, соли 2019 оғоз ёфта буд. Бино аз се ошиёна ва таҳхона иборат мебошад. Ин бинои хуштарҳу замонавӣ аз тарафи сокинони ватандӯсти ноҳия, оилаи Абдуллозодаҳо бунёд шуда, дар ҷараёни корҳои сохтмонӣ 70 нафар сохтмончиёни маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. Дар бунёди ин маҷмӯа асосан маҳсулоти ватанӣ истифода шудааст. Дар ошёнаи якуми маҷмӯаи тиҷоратӣ асосан маҳсулоти хӯрокворӣ ба фурӯш бароварда шудааст. Толори намоиш ва фурӯши сару либос ва маҳсулоти ҳунарҳои миллӣ дар ошёнаи дуюми бино ҷойгир аст. Дар қабати сеюми иншоот корхонаи дузандагӣ бунёд ёфтааст. Корхонаи мазкур бо беш аз 200 адад мошинаи дарздӯзӣ ва дигар дастгоҳҳои зарурӣ барои духти сару либос муҷаҳҳаз гардонида шуда, дар он беш аз 200 нафар занону ҷавондухтарони маҳаллӣ бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин гардиданд. Аксари кормандони ин корхонаи дузандагӣ қаблан хонанишин буданд. Бо мавриди истифода қарор гирифтани корхонаи нав, акнун занону ҷавондухтарони соҳибҳунари деҳаи Наврӯз корро дар шароити беҳтар ба роҳ хоҳанд монд. Дар ин ҷо ҳамчунин нафароне, ки соҳибкасб нестанд, ба курсҳои омӯзишии дузандагӣ фаро гирифта шуда, баъдан бо ҷойи кор таъмин мегарданд. Мо хело хушҳол аз он ҳастем, ки дар деҳаи мо корхонаи дузандагии нав сохта шуд. Хурсандии мо ҳадду канор надорад, зеро ки мо духтарон, занакҳои хонашин омада дар ин корхона кор карда, зиндагии худро бо меҳнати софдилона ба пеш мебарем. Мо пештар тариқи телевизионҳо медидем, ки дар дигар шаҳру ноҳияҳои кишварамон чунин корхонаи азим мавриди истифодабарӣ қарор мегирифт. Ҳамакнун дар деҳаи мо як корхонаи калони дузандагӣ дари худро кушода, хело хушҳол ҳастем. Ташаккур бар шумо, пешвои миллат. Бунёди коргоҳи мазкурро, ки тӯҳфаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат аст, ба тамоми кормандон ва бонувони деҳаи Наврӯз табрику шодбошиҳо гуфта, ваъда медиҳем, ки бо истифода аз шароиту имконот барои пешбурди дузандагию ҳунармандӣ ва рушди ҳунарҳои мардумӣ саҳми арзандаи хешро мегузорем. Баъд аз шиносоӣ бо шароити корӣ дар маҷмӯаи тиҷоратии Наврӯз дар деҳоти Навободи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, иқдоми соҳибкорро ҷиҳати ободии як гӯшаи диёр шоистаи таҳсин хонданд. Нақша дорем, ки дар таркхонаи бинои маҷмӯаи тиҷоратӣ коргоҳи қаннодӣ бунёд намоем ва даҳҳо нафари дигарро бо ҷойи кор таъмин кунем. Дар оянда низ бо ҷонибдорӣ аз ташаббусҳои созандаву бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иншоотҳои дигари хизматрасониро бунёд мекунем ва дар ободонии ватани азизамон саҳми худро мегузорем. Бино дар шафати роҳи мошингардӣ дорои аҳамияти маҳаллӣ ҷойгир буда, ба симои ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, ки замони соҳибистиқлолии мамлакат ба куллӣ тағйир ёфтааст, зебогии дигар зам кардааст. Дар охир Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо кормандони корхонаи дузандагӣ, занону ҷавондухтарони соҳибҳунар суҳбати самимӣ анҷом дода, онҳоро ба сарфаю сариштакорӣ, тарбияи фарзанд ва ҳифзи ҳунарҳои миллӣ ҳидоят намуданд. Заминои назди авлигида голча киш кардем, аз заминҳо самаранок истифода барем, маводи ғизоӣ захира кунем, сарфакор бошем, истиребкорӣ дар роҳ натиҳем, зоҳирпарастӣ накунетон. Зиндагӣ дар дасти ҳар як оила, ҳар як инсон худаш. Замини назди авлигӣ дорем, президентӣ дорем, кор карда истодем. Бинем, вақте ки арзонияш захира карда омодакор, дар оила истиребкорӣ дар роҳ натиҳем. Хайри худоӣ, садақаи зиёдӣ ҳамаш берун аз дар шариат нест ин чиз. Садақа мана ятим, маъюб, оилаи камбизоат як чи бурда вай кардем, мана садақа хайри ҷонат мешавад. Дигар ҳама ӯ зоҳирпарастӣ, ӯ гов куштану шутур куштану намоишкора ҳечи нест. Ин зиёдаравиёро накунед. Агар падару модарро дӯст медоред, хешу ақраборо дар зиндагиш иззати эҳтиромаш кунед, нигоҳу бинаш кунед. Накунед зиёдаравӣ, накунед. Фарзандонро тарбия кунед, бихононед, илм, касб, ҳунар хононед, хонед, соҳиби илм шавад, ки пага номбардори падару модар шавад, пага дастона гирад. Вақте касб дорад, ҳунар дорад, савод дорад, вай азият намекашад, зиндагиша меёвад. Ҳамхел нест, духтаро? Накунед ба хурофот, зиёдаравӣ. Зиндагии худтонро бинед, фарзандонро тарбия кунед. Доре худо тиятона, давлаттона зиёда кунад, хонаву дартона. Хонаву дар ҷои хоби дуруст надорад, ман ҳаҷ ба ҳаҷ қабул намешавад. Гуфтааст, агар ба шарте ки дар оила ҳатто ҳамсояи чапу рост ягон мушкиле набошад. Ҳаҷа бо аз меҳнат, аз зиёдатӣ, аз рузқу рӯзии фарзандо зиндагӣ зиёдатӣ агар бошад, қарз карда гирифта рафтан, талбида гирифта рафтан, хонаву дар шароит надошта хеста рафтан, ин ягон маънӣ надорад. Духтарора тарбия кунед, фарзандонро тарбия кунед, писарора зиндагии мустақилонада омода кунед. Махсусан модаро, духтарода аҳамият диҳед. Ақаллан майлаш олима намешавад, шоира намешавад, хоб инженер намешавад, донишкадаи олӣ намемонед, ақаллан кадбону кунед, хӯрок пухта тавонад, тугмаи худаша духта тавонад, саломатитонро гум накунед. Як маслиҳати насиҳати дӯстонаву бародаронаи мо шумода. Пеш аз ҳама фикри фарзандо, фикри оила, фикри зиндагӣ, фикри саломатии худатон, аҳли оила, фарзандо, шавҳар, ҳамин. Он бо баракат меравад. Зиндагӣ бо баракат мешавад. Баъд рӯҳафтода нашавед ҳеҷ ҳолатда. Ақл дошта бошед, ҳамин соҳиби ҳама чӣ мешавед. Вақт дар кор, заҳмат кашидан дар кор, рӯҳафтода шудан дар кор нест. 25 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Наврӯзи деҳоти Навободи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бинои наву муосири маркази ташхисию табобатии Исмоилро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Зимни муаррифии ин марказ, ки аз 4 ошиёна иборат аст, ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки иншоот аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ғолибҷон Холов қомат афрохтааст. Дар ошиёнаи якуми бинои марказ дорухона ҷойгир мебошад. Дар ин ҷо намудҳои гуногуни маводи дорувории истеҳсоли ватанӣ ба фурӯш гузошта шудааст. Боиси тазаккур аст, ки роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат ба масъалаи омӯзиши гиёҳҳои шифобахш ва рушди соҳаи дорусозӣ дар кишвар таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мекунанд. Натиҷа ҳамин аст, ки сол то сол дар мамлакат коркард ва истеҳсоли маводи дорувории ватанӣ, аз ҷумла тамоми маводи доруворӣ ва маҳсулоти тиббие, ки дар дорухонаи маркази ташхисию табобатии Исмоил ба фурӯш гузошта шудааст, сирф ватанӣ мебошанд. Дар як қисмати дорухона гӯшаи гиёҳдармонӣ таъсис ёфтааст. Воқеан табиати беназири Тоҷикистон дорухонаи табииеро мемонад, ки зери осмони кушод ҷойгир мебошад. Тибқи маълумоти мутахассисон, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 3500 намуди расаниҳои шифобахш мерӯянд ва барои коркарди онҳо дар мамлакат чораҳои зарурӣ андешида мешавад. Барги зуф, испанд, қоқу, дулона, меваи хуч, зирк, зира, кокутӣ, чойкаҳак ва ғайра номгӯи нопурраи гиёҳҳои худрӯи шифобахши кишварро ташкил медиҳанд. Ошёнаи болоии маркази ташхисию табобатии Исмоил утоқҳои корӣ, ҳуҷраҳои табобати дандон, ташхиси амрози занона, озмоишгоҳҳои таҳлили хун, ҳуҷраҳои бистарикунонӣ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасонро дар бар мегирад. Иншооти нави соҳаи тандурустӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ба таври муосир бунёд ёфта, дар он барои фаъолияти кормандон тамоми шароит фароҳам мебошад. Лозим ба зикр аст, ки то мавриди истифода қарор гирифтани ин марказ сокинони ҷамоати Навобод барои ташхис ва муолиҷаи баъзе бемориҳо ба маркази ноҳия ва вилоят сафар мекарданд. Акнун дар ин ҷо на танҳо ба сокинони ҷамоати мазкур, балки ба тамоми аҳолии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ хизматрасонии хубу бо сифати тиббӣ пешниҳод карда мешавад. Вақти корҳои сохтмонӣ дар иншоот коргарон аз ҳисоби сокинони ноҳия ҷалб гардида бо маоши хуб таъмин буданд. Инчунин дар бинои ҳамин марказ корхонаи истеҳсоли докаҳои тиббӣ ба фаъолият шурӯъ намуд. Корхонаи мазкур низ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ғолибҷон Холов сохта шуда, иқтидори истеҳсолии он солона зиёда аз 1 миллион баста докаи тиббӣ мебошад. Маҳсулоти истеҳсолшуда ба талаботи ҷаҳонӣ ҷавобгӯ аст. Корхонаи истеҳсоли докаҳои тиббии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ғолибҷон Холов бо дастгоҳҳои истеҳсоли замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. Маҳсулоти истеҳсолшуда дар дорухона ва дигар нуқтаҳои фурӯши маводи дорувории ҷумҳурӣ ба фурӯш бароварда мешавад. Роҳбарияти ҷамъият нақша доранд, ки дар оянда фаъолияти коргоҳро васеъ карда, истеҳсоли дигар намуди маҳсулоти тиббиву дорувориро низ ба роҳ монанд. Зимни шиносоӣ бо иншооти тозабунёд, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташаббуси соҳибкорони деҳаи Наврӯзи ноҳияи Ҷалолиддини Балхиро шоистаи таҳсин хонданд. Роҳбари давлат зикр намуданд, ки Чунин иқдомҳои сокинони ватандӯсти ҷумҳурӣ имкон медиҳанд, ки ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар рӯҳияи баланди меҳанпарастӣ ва бо дастовардҳои бузург таҷлил гардад. Ҳамчунин дар шафати Маркази саломатӣ Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон майдончаи варзишии болопӯшидаро мавриди истифода қарор доданд. Ин иншоот, ки мутобиқ ба талаботи муосир бунёд ёфтааст, ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Бегмурод Холов сохта шуда, мураббаъ масоҳат дорад. Майдончаи варзишӣ дорои нишастгоҳҳо ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. Ин майдонча дар заминаи нақшачорабиниҳо баҳри ҷалби ҷавонону наврасон ба варзиш ва тарзи ҳаёти солим бунёд гардида, дар самти пешгирӣ аз кирдорҳои номатлуби онҳо мусоидат хоҳад кард. Роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз насли ояндасози кишвар ва варзишгарони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ даъват ба амал оварданд, ки аз чунин имкониятҳои мусоид васеъ истифода намоянд ва дар рушди ҳама намуди варзиш, аз ҷумла футбол, дар ҷумҳурӣ саҳм гузоранд. 25 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ дар вилояти Хатлон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ба фаъолияти маркази хизматрасонӣ бо тарабхонаи Замира ва меҳмонхона оғози расмӣ бахшиданд. Корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур соли 2018 оғоз гардида, он бо тамоми талаботи меъморию шаҳрсозии муосир аз ҷониби соҳибкори ҷавон Нуруллоҳ Ҳакимзода бунёд гардидааст. Қобили зикр аст, ки иншоот дар масоҳати умумии 900 метри мураббаъ доман густурда, аз ду ошёна иборат мебошад. Дар қабати якум мағозаҳои хӯрокворӣ, гулфурӯшӣ, масолаи сохтмон, толори арӯсӣ, қаҳвахона, нуқтаи таъмиру шустушӯи нақлиёт ҷойгир буда, ошёнаи дуюм тарабхона ва меҳмонхонаро дар бар мегирад. Хонаи Замира аз 150 ҷои нишаст иборат буда, меҳмонхона барои 25 нафар пешбинӣ гардидааст. Иттилоъ дода шуд, ки бо бунёди маркази бисёрсамтаи Замира дар маҷмӯъ 50 нафар бо кори доимӣ таъмин гардида, кормандони марказ пеш аз оғози кор аз курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзишӣ гузаштаанд. Намои берунаи бино бо тарҳ ва усули меъмории миллӣ оро ёфта, қомат афрохтани он ба ҳусни ноҳия зебогии тоза зам менамояд. Гирду атрофи иншоот бо дарахтони сояафкану гулҳои мавсимӣ зебо шуда, тамоми роҳраву гузаргоҳҳои он сафолакпӯшу чароғон гардидааст. Ҳамчунин барои мизоҷон дар саҳни бино ду суҳбаткадаи муосир бунёд шудааст. Аснои шиносоии Пешвои муаззами миллат ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, масъулинро барои хизмати содиқонаю софдилона бар нафъи давлату миллат ҳидоят намуданд. Гуфтан ба маврид аст, ки ба фаъолият пардохтани маркази мазкур ҷиҳати татбиқ ва амалишавии барномаҳои давлатӣ оид ба рушди соҳаи туризм замина гузошта, ҳамчунин барои бо кор таъмин намудани аҳолии бешуғл мусоидат менамояд. Иттилоъ дода шуд, ки корҳои ободонию бунёдкорӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ идома дошта, дар назар аст, ки то истиқболи ҷашни 30-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ боз садҳо иншооти дигар мавриди баҳрабардорӣ қарор хоҳанд гирифт. 25 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ корхонаи сементбарории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Моҳир Сементро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Корхонаи мазкур ба истеҳсоли семент машғул буда, иқтидори солонаи он 600 ҳазор тонна сементи хушсифат мебошад. Корҳои сохтмонии иншооти мазкур соли 2018 оғоз ёфта, бо истифода аз муосиртарин техникаву таҷҳизоти корӣ ва хатҳои истеҳсолӣ дар масоҳати 6,7 гектар замин бунёд гардид. Зимни боздид ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар корхонаи нав 120 нафар сокини маҳаллӣ соҳиби ҷои кори доимӣ гардиданд. Коргоҳ айни замон ду нави семент М400 ва М500 бо дар назардошти талаботи стандартҳои байналмилалӣ истеҳсол карда мешавад. Зимни истеҳсол таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа ба масъалаи сифати маҳсулоти ниҳоӣ зоҳир гардида, санҷиши он дар 4 марҳила анҷом дода мешавад. Барои муайянсозии таркиб ва сифати сементи истеҳсол гардида, таҷҳизоти муосири лабораторӣ дар корхонаи навхаридориву насб карда шудааст. Иттилоъ дода шуд, ки корхонаи мазкур аз лиҳози логистикӣ низ дар мавзеи мувофиқ ҷойгир буда, аз ин ҷо то ба сарҳад роҳ хеле наздик аст. Хати роҳи оҳан низ то ба дохили корхонаи Моҳир Семент бунёд гардидааст. Қисмати бештари сементи истеҳсол намудаи коргоҳи мазкур чун маҳсулоти содиротӣ ба Ҷумҳурии Исломии Афғонистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон содирот карда мешавад. Барои шиносоӣ бо маҳсулоти ниҳоӣ ва харидории он корхона дорои толори фурӯш буда, дар ин ҷо барои мизоҷон шароити мусоид, аз ҷумла хизматрасонӣ тариқи корт роҳандозӣ гардидааст. Ба иттилои масъулин, дастгоҳҳои насбшуда насли нави техникаи соҳавии корӣ буда, аз Ҷумҳурии Мардумии Чин харидорӣ ва васлу насб гардидаанд. Таҷҳизоти мазкур сифати баланди маҳсулоти ниҳоиро таъмин намуда, ҳамчунин ҳаворо аз олудашавӣ нигоҳ медорад ва имконият медиҳад, ки чангу ғуборе, ки ҳангоми истеҳсолот ба вуҷуд меояд, дубора коркард карда шавад. Ифтитоҳи корхонаи сементбарории Моҳир Семент идомаи тадбирҳо дар роҳи расидан ба ҳадафи чоруми стратегӣ саноаткунонӣ бо суръати мамлакат буда, феълан ин коргоҳ аз азимтарин корхонаҳои саноатӣ дар ҳудуди Ҷалолиддини Балхии вилояти Хатлон ба шумор меравад. 25 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии Санавбарро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Сарвари давлат бо шароит ва имконоти боғчаи нав шинос шуда, бо кӯдакону мураббиён суҳбати самимӣ доир намуданд. Иттилоъ дода шуд, ки муассисаи томактабии хусусӣ дар партави дастуру ҳидоятҳои Пешвои миллат аз ҷониби оилаи Саидзодаҳо бунёд гардида, дар он таълиму тарбияи кӯдакон мутобиқ ба талаботи байналмилалӣ бароҳ монда шудааст. Сохтмони иншоот бо ҷалби ҳунармандони соҳибзавқ анҷом ёфта, дохили боғча бо санъати баланди меъмории миллӣ, ки мутобиқ ба завқу салиқаи кӯдакон мебошад, зебу оро дода шудааст. Мо оилаи Саидзодаҳо тасмим гирифтем, ки ҷавобан ба дастгириҳои Пешвои миллат дар ноҳия як муассисаи хусусии томактабӣ ба номи Санавбар кушода ба истифода диҳем. Сохтмони муассиса соли 2019 оғоз гардида, бо амри тақдир имрӯз кушода шуд. Кӯдакистони мо иборат аз 8 гурӯҳ ва 9 айвончаи кӯдакона барои 200 нафар тарбиятгирандагон сохта ба истифода дода шуд. Дар оянда кӯшиш менамоем, ки фаъолиятро дуруст ба роҳ монда, баҳри тарбияи дурусти кӯдакон наврасон саҳми арзандаи худро гузорем. Боғчаи Санавбар аз ду ошёна иборат буда, имконият дорад, ки бештар аз 200 кӯдакро ба тарбия фаро гирад. Тавре маълум гашт, омӯзиш дар муассисаи нав бо 4 забон тоҷикӣ, русӣ, англисӣ ва узбекӣ ба роҳ монда шуда, мураббиён дар асоси озмун ба кор қабул карда шуданд. Дар иншооти нави соҳаи маориф 32 нафар аз сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. Муассисаи томактабӣ ҳамчунин дорои утоқи алоҳидаи тиббӣ, китобхона, ошхона ва толори фарҳангӣ буда, дар маҷмӯъ дорои 22 утоқ мебошад. Айни замон дар боғча 8 гурӯҳ таъсис ёфта, ифтитоҳи иншооти нав дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон то ҷои мушкилоти сокинони маркази ноҳияро дар самти дастрасӣ ба муассисаҳои томактабӣ ҳаллу фасл намуд. Зимни боздид мураббиёну кӯдакон ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои тӯҳфаи арзишманд ва фароҳам намудани шароиту имконоти замонавӣ изҳори миннатдорӣ намуданд. Дар муассисаи томактабии хусусии Санавбар имконияти мусоид барои таълиму тарбияи кӯдакон муҳайё буда, барои бозиву фароғат низ шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. Аз ҷумла дохили гурӯҳҳо бо ҷиҳозу аёниятҳои муосири замонавӣ таъмин буда, ороиши дохили утоқҳо низ мувофиқ ба хоҳишу завқи кӯдакон анҷом дода шудааст. Ҳамчунин тамоми утоқ, роҳрав ва толорҳои бино ба гармӣ дастрасӣ доранд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки муассисаи нав ҳамчунин дорои нақлиёти муосири хизматӣ буда, кӯдаконро ба боғча оварда, пас аз анҷоми машғулиятҳо боз ба хона мебарад. Ҳангоми бунёди иншоот таваҷҷӯҳи хоса ба масъалаи фароҳамсозии шароити мусоид дар сани муассиса зоҳир гардида, дар ин замина дар сани боғча 9 суҳбаткада, ҳавзчаҳои обозӣ, ҳайкалҳои ҳайвонот ва дигар воситаҳои дилхушии кӯдакон васлу насб гардидааст. Дар ин баробар дар гирду атрофи иншооти нав гулу бутаҳои ороишӣ бо дарахтони ҳамеша сабз шинонида шудааст. Дар ин рӯз тӯҳфаҳои Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба тарбиятгирандагони боғча супорида шуд. Мой поклон тебе, родной и милый край. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин иқдомҳои бунёдкоронаи соҳибкорони маҳаллиро намунаи ибрату боиси дастгирӣ арзёбӣ намуда, ба сифати корҳои анҷом додашуда баҳои баланд доданд. Масъулинро вазифадор намуданд, ки имконияти замонавӣ фароҳам овардашударо самаранок истифода бурда, барои тарбияи дурусти кӯдакон тамоми малакаву маҳорати касбии худро истифода баранд. 25 март дар рӯзи дуюми сафари корӣ дар вилояти Хатлон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бинои чойхона ва тарабхонаи миллии Шамсуллоро, ки аз тарафи сокини ватандӯсти ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ Кароматулло Абдуллозода сохта шудааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Бо бунёди иншооти маишӣ 50 нафар бо кори доимӣ таъмин шуданд. Дар рафти корҳои сохтмонӣ бошад 500 нафар соҳиби кор гашта буд. Бино аз ду ошёна иборат буда, дар чойхона 150 ва дар тарабхона барои 200 нафар ҷойи нишаст муҳайё гардидааст. Чойхона ва тарабхона бо тарҳи зебои меъморӣ дар давоми як сол бунёд шуда, дари даромадгоҳи он бо чӯб кандакорӣ, беруни бино бо сангҳои ороишии истеҳсоли ватанӣ ва дохили он бо истифода аз услуби хоси миллӣ гачкориву оинабандӣ шудааст. Саҳни ҳавлии чойхонаи миллӣ бо сафолакҳои бетонии ороишӣ рӯйпӯш карда шудааст. Инчунин дар гирду атрофи бино барои сокинон ҷойи сайру гашт ва тамошо бо чароғҳои ранга муҷаҳҳаз ва ду тарафи роҳравҳо бо гулу бутаҳои ороишӣ бунёд гардидааст. Дар паҳлӯи бинои чойхона ва тарабхона ҳамчунин ҳуҷраҳои иловагӣ сохта шудааст ва имкон аст, ки дар ин ҷо боз ба даҳҳо нафар мизоҷон хизмат расонда шавад. Иншооти мазкур бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар солҳои 2019-2021, солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва соли таҷлили ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон бунёд гардидааст. Сокини ватандӯст Кароматулло Абдуллозода ният дорад, ки то ҷашни истиқлол меҳмонхонаи боҳашамати Наврӯзро, ки аз 4 ошёна иборат хоҳад буд, бунёд намояд. Пас аз шиносоӣ бо тарҳи бино ва шароити хизматрасонӣ дар он, Пешвои миллат ба иқдоми сокинони ватандӯсти ноҳия баҳои баланд доданд. Баъди ифтитоҳи иншооти наву муосир ва шиносоӣ бо дастовардҳои меҳнаткашони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, дар ошёнаи дуюми бино сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ятимони кулли вилояти Хатлон вохӯрӣ анҷом дода, ба ҳамаи онҳо тӯҳфаҳои наврӯзӣ иборат аз сару либос, ширинӣ ва кӯмакҳои пулӣ, китобҳо тақдим карданд. Тавре ба ҳамагон маълум аст, зимни ҳар як сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои кишвар Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо хислатҳои наҷиби инсондӯстӣ ва ятимпарварӣ ба аёдати ятимони кул рафта, аз шароити будубоши онҳо дар хона-интернатҳо шинос мешаванд ва чун анъанаи накӯи баҳорӣ кӯмакҳои моддӣ мерасонанд. Шаҳру ноҳия ки сафар дошта бошем, пеш аз ҳама аз ҳолу аҳволи шумо бохабар мешавем. Каме ҳам бошад кӯмакҳои худро дареғ намедорем, лекин ҳукумат, давлат доимо шумо ҳис мекунед, зеро ки доимо дар ҳаққи шумо ғамхорӣ зоҳир менамояд. Мо шуморо тарбия карда истодем, ба воя мерасонем, ба ҳаёти мустақилона ҳусейн мекунем. Аз шумо ҳам вобастагӣ он ки хонед, хоб дониш омӯзед, илм омӯзед, касб омӯзед, ҳунар омӯзед. Қариб ки 100% хатмкунандагон ба донишгоҳу донишгоҳҳои олии мамлакат, коллеҷу гимназияҳо дохил шуда истоданд. Он чӣ ки дар дилашон завқе ҳаст ва касбу ҳунарҳое ки хоҳиш ва завқ доранд, онҳоро интихоб карда, таҳсил карда истоданд ва зиёдашон аллакай ба ҳаёти мустақилона усел кардем, кору фаъолияту зиндагӣ карда истоданд. Ҳеҷ гоҳ рӯ афтода набошед. Ҳаёт худаш мубориза аст. Муборизаи шумо ин хондан аст, ҳозир, марҳилаи ҳозира. Панду насиҳати мураббиёну омӯзгоронро бисёр диққати аввалин дараҷода иҷро кардан дар кор. Китоб хонед, шуурнокитон васеъ мешавад, сухандон мешавед, ҷаҳонбинитон васеъ мешавад. Бори дигар такрор ба такрор ба шумо иброз медорам, ки мо тамоми шароитҳои таҳсилро барои шумо муҳайё кардем, то ки шумо бесавод намонед. Соҳиби касб, ҳунар, соҳиби савод шудед, шумо зиндагитонро худатон мустақилона пеш мебаред. Дар калонсолӣ дигар муҳтоҷ ба касе намешавед. Агар нахонед, касбу ҳунар гӯем ки аз худ накунед, баъд зиндагӣ мушкил мешавад. Давлат то ҳамон марҳилае ки шуморо ба ҳаёти мустақилона гусел кардан тарбия мекунад, нигоҳубин мекунад, кӯмак мекунад, ки шумо роҳи худатонро интихоб кунед, касбу ҳунари аз худ кардагӣ зиндагитонро пеш баред. Барои чӣ кор кардан дар кор? Хондан дар кор. Дар хондан камбудӣ доред? Шикамотон гурусна аст? Ман барои чӣ насиҳататон мекунам ҳамчун фарзанд? Барои он ки агар савод, дониш надошта бошед, шумо дар донишгоҳ, донишкадаҳои олии мамлакат таҳсил карда наметавонед. Худатон шарм мекунед. Дар вақти ҳамсолони шумо дар як толор дар дарсҳо, фанҳо иштирок мекунед, вақте ки шумо дониш надоред, забонҳои хориҷиро намедонед, худатон шарм мекунед, ба шумо мушкил мешавад. Ба ҳолу аҳволи шумо механдад, чунки ҳар кас баъд мефаҳмад, ки хайр касе набошад, ин савод надорад. Чӣ хел вай оянда аз ин мутахассиси хуб мебарад. Дар мулоқоти имрӯза 150 нафар ятими кул аз ноҳияҳои Ҷалолиддини Балхӣ, Ҷайҳун, Панҷ, Дӯстӣ, шаҳри Тӯз, Ёвон, Носири Хусрав ва Қубодиён аз кӯмакҳои Пешвои миллат баҳравар гардиданд. Шумо туҳфа. Хоб? Саломат бошед. Навсон, Худоҷон. Ман Қодирова Сафина, тарбиятгирандаи мактаби интернати ҷумҳуриявии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. Ман дар оғӯши пурмеҳри ватани маҳбубамон, Тоҷикистони соҳибистиқлол ва сояи дасти босахои шумо ба воя мерасам, илм меомӯзам ва дониш меандозам. Аз меҳру оғӯши гарми волидайн бенасиб, вале нодиртарин сармояи ҳаёт, муҳаббати ватан модар, ин ҳардуро пурра месозад. Сарбаландии мо аз файзу нусрати ҷашни ифтихории 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки ба мо фарзандони ватан дар партави ҳидоятҳои ояндасози шумо шароитҳои аз имрӯз беҳтару таҳсил фароғат муҳайё хоҳад шуд. Бо арзи эҳтиром, шумо низ муҳаббати беканори моро бипазиред. Бо шумо ифтихор дорем, шуморо дӯст медорем, пешвои муаззами мо. 25 март сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхии вилояти Хатлон идома ёфт. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо истифода аз фурсати мусоид, бо хислатҳои наҷиби инсондӯстӣ ва бо риояи анъана ва суннатҳои хоси наврӯзӣ, аёдати наздикону пайвандон ба дидорбинии фарзанди падар ва пайвандонашон омаданд. Фарзандону наберагони хонадон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро гарму самимӣ истиқбол гирифта, ҳамчун нишони эҳтиром барои бобои худ шеърҳо қироат карданд. Салом, эй пешво, марди худодод, бикардӣ аз сари нав кишвар обод. Ҳама аҳсан, ҳама хонем таҳсин ба он фарзона модар ки туро зод. Пайи ҳифзи ватан аз хоб мондӣ, гаҳе аз дида ҷое ашк рондӣ. Ба сад азму талошу заҳмати беш ватанро бар раҳи ваҳдат расондӣ. Худо хандид бар рӯят, амон бош, сарафроз одами рӯи ҷаҳон бош. Магӯ зинҳор рӯзе пир гаштам, ҳамеша пешвои тоҷикон бош. Бале, Исмоили Сомон ту ҳастӣ, шукӯҳи бахти нурафшон ту ҳастӣ. Муборак ҷашни истиқлолу ваҳдат, ба қалби Тоҷикистон ҷон ту ҳастӣ. Шукри ваҳдат, шукри бахти пойдор, пешво дорем, дорем ифтихор. Бемалол аз заҳмати пайвастааш, гулгулафшон аст меҳан чун баҳор. Пешвои миллати мо, ҳамнавои кули мост, ҷониби фардои неку раҳнамои кули мост. Ҳомии дини мубину ҳомии халқи худост, раҳбари дардошно, дилошнои кул. Ҳоли донишҷӯ шудааст? Ман донишҷӯи якум донишгоҳи тиҷоратӣ. Тиҷоратӣ? Бизнесмен мешавад? Сари дастархон президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо хоҳарбузургашон суҳбати самимие доир карда, аз ҳолу аҳволашон пурсон шуданд ва барои шод кардани арвоҳи гузаштагон дуову фотиҳаи нек намуданд. Инсондӯстӣ, эҳтирому қадршиносии фарзандони падар ва пайвандон, огоҳ шудан аз ҳолу аҳвол ва шароити зиндагии онҳо аз хислатҳои бузург ва шоистаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Зимни ҳар як мулоқот бо шаҳрвандони мамлакат пешвои миллат дар бораи дӯст доштани бародарону хоҳарон, эҳтиром гузоштан ба падару модар ва ба онҳо содиқона хизмат намуданро ҳамеша талқин менамоянд. Дар Тоҷикистон инсон ва шарафи он дар ҷои аввал меистад. Меҳру муҳаббат ва эҳтирому эътиқод меҳру муҳаббат ва эҳтирому эътиқод нисбат ба авлод боиси сарҷамъии хонадон, рафоқати онҳо ва дар маҷмӯъ боиси муттаҳидии аҳли ҷомеа мегардад.